салом алейкум дӯстон, бародарон азиз, чӣ қадар ки мебинед бародари мо дар ҷо мо меҳмон шудагианд. Ина якамон бобишон ном дорад. Фитабошка чӣ қадар акаҷон? Авшен чӣ қадар гарм шудеса? Якум бора шудеса? Чӣ гуфтани бачаҳо ёша дар мехоне ки биёян наёян? Не бачаҳо фоида дора. Давлени, барои давлени, барои хунукзадагӣ, барои саломатӣ бачаҳо жилет накунед. Биёен ами як рӯзтона жилет накунед, биёен инҷа акам шукронаи худо ино опити калон дорам. Дар хизмате. Хизмат мекунем. Хоб, бародарон азиз, фитабошка барои васпалин хинка бурдан, барои вазба пафтан, барои намакаи бадан гум кардана. Ай ҷаме барои се навод массаж. Рушной аппарат вакимни бадан ҳиҷома. Чӣ қадар ки мебинед, ина якҳо хован. Ина якара машаалло беҳтарин хуб бармеса, ҳиҷомаш кардем. Дамаш гирифтеса. Акаҷон чӣ қадар? Чӣ қадар сехта? Худоро ҳазорон шукр. Соҳил хе? Шукри Аллоҳ. Чанда бора гирифтеса ҳиҷома? Ман ҷуро уже панҷум шашум бор будагис. ҳами баъзиёш мегӯяд ки ака ҳами ҳиҷомаро мегирем, чӣ нафаҳмем. Чӣ қадар худат мегирӣ, ҳис мекунӣ ягон результатча? Ҳами ҳиҷома мана лишна ай сар гирифтку. Хоб. Ҳозир мехези сар как будто ки нестай, ҳатта сабукай. Хоб. Ёки ай почот мегираку. Аҳа. Почата бардоштан да успеҳ намекунӣ, худш хеста мегира. Барои ман ҳам хеле ай. Ман дигаро намедонам. ина бародарон азиз, фаҳмидем ки сабук мешавад ки. бале. давлени паст баланд мешавад. Ман мебиём як бор мегирам-ку. Аҳа. як ҳафтаи дигар хиёл мекунам сару дар ҷош нестай. ҳамқа сабукай ки дар чуфт намекунам. марҳамат бародарон азиз, биён иншоалло. ина бародар акамона фаҳмида чӣ мега. ина бародара ай бочка буровардем, се навод массаж кардем, баъди массаж банкош задем. Бародар чӣ гузашт? Бочка массаж чӣ гузашт? بهترین کار شده تو اما 100% خدمه بچه‌ها به هر فایده داره سلامتی ده. марҳамат бародарон азиз, мо дар метрои Тибристон қарор дорем. шавои ярмаркада 4 этажа азия ҳиҷомада. кадомет ки ҳиҷома кунед, ин номро дар зам бизанед, мо дар хизмати шумо ҳастем. канали мо Мирали ТВ. дар дигар ҷо ку қиматай. Маноми Аллоҳ ман намефаҳмидум. Ман бисёр када ҳиҷомаям. Массажам дигашам. Иҷо арзон буда. Ман айн бод пасян амҷа мебиём. Мардак боригам мезанам. ина бародарон азиз, биён иншоалло азия ҳиҷома. канали мо Мирали ТВ ютуб. кадомет ки видеои пурра тамошо кардан мехоҳед, ютуб дорем, видео пурра аста, тамошо кунед чӣ кор мекунем. бохи дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеои андара. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.